салом бинандаи гиромӣ, имрӯз панҷшанбе 30 январ аст ва соат ба вақти шаҳри Прага расода. ҳало нигоҳе меандозем ба мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз. Барнома соати расо 5 ба вақти шаҳри Душанбе дар канали Озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube мустақиман нашр мешавад ва сабти онро ҳам метавонед онҷо бубинед. фаъолияти барқи тоҷик дар 1 соли гузашта ноустувор боқӣ монда, ин ширкат миллиардҳо сомонӣ зарар доштааст. ба чунин хулоса палатаи ҳисоби Тоҷикистон баъди санҷиши ин ниҳод расидааст. ширкати барқи тоҷик ягона аст, ки ба ҷуз аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон дигар минтақаҳои Тоҷикистонро бо барқ таъмин мекунад. коршиносон борҳост, ки барқи тоҷикро ба мудирияти нодуруст ва фасод муттаҳам мекунанд ва мегӯянд то замоне ки аввали дуруст ва дуввумиро решакан накунанд, ҳеҷ марҳаме дарди ин ширкатро дармон намебахшад. иддаое ки масъулони барқи тоҷик онро рад карданд. тафсилоти санҷиши палатаи ҳисобро дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳем кард. хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон аз ширкатҳои мобилии кишвар тавзеҳ хост, ки бо кадом сабаб аз муштариён пардохти абонентӣ меситонанд. ҳарф сари 80 дирам меравад, ки ҳар моҳ ширкатҳои мобилӣ аз соҳибони симкартҳо меситонанд. муштариён аз чунин ҳақситонӣ розӣ нестанд ва хадамоти зидди инҳисорӣ мегӯяд тасмим гирифтанд ин масъаларо рӯшан кунанд. чуну чарои мавзӯъ баъд аз 3 соати дигар тақдими шумо мешавад. баъди пахши гузориш дар радиои Озодӣ дар бораи сарбозе, ки ба беморхонаи рӯҳӣ афтодааст, додситонии Хатлон дар нишасти хабарӣ ба ин қазия дахл кард, дар ҳоле ки пайвандони ин сарбоз мегӯянд ӯ то ҳадде латукуб шудааст, ки касеро дигар намешиносад. додситонӣ гуфт ин сарбоз бемории рӯҳӣ дорад ва худро аз баландӣ ба замин афкандааст. дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ бар ин аст, ки ин қазия суолҳои зиёде дорад, ки ҷавоб мехоҳад. ҷузъиётро метавонед дар барномаи имрӯз тамошо кунед. дар пасманзари нигарониҳо аз густариши вируси нави чинӣ барои шумо маълумот медиҳем, ки ба қавли вазорати тандурустии Тоҷикистон то имрӯз ягон ҳолати гирифторӣ ба ин беморӣ дар дохили кишвар сабт нашудааст. дар айни замон мақомоти чинӣ фурӯши ҳайвоноти ваҳшӣ дар бозорҳоро муваққатан манъ карданд. ин беморӣ аллакай дар тамоми манотиқи чин доман паҳн кардааст. ва дар барномаи имрӯз аз мушкилоти як деҳоте дар ноҳияи Вахш бароятон гузориш пешниҳод мекунем, ки сокинони он мегӯянд ҳеҷ ниҳоде ба доди онҳо намерасад. дар ин деҳа, ки садҳо оила дар он ҷо ба сар мебаранд, роҳ, мактаб ва бунгоҳи тиббӣ вуҷуд надорад. бо рӯзгори мардуми ин деҳ метавонед пас аз тамошои барномаи ахбор ошно шавед. бинандаи арҷманд, ин буд фишурдаи мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи Озоди видео дар YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Facebook ва Одноклассники